ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем пушти Grand Hotel, маркази шаҳри Душанбе ва пешкаши шумо як хонаро мекунем. Ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи ҳамин бина. Марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. Инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва инҷо бошад кухня, яъне ошхона. Як хонага, ду хонага кадагиан 52 метри квадратӣ мебошад дар чорум ошонаи бинои навастройка. Худи дом аз 15 ошона иборат аст ва ҷойгир аст пушти Grand Hotel. Дом техпаспорт дорад, дута лифт дорад, лифтҳош 100% кор мекунад. Дӯстони гиромӣ, марҳамат. Ана инҷо ҳаммому ҳоҷатхона, савмишонияй. Хонаи чӣ хеле ки мебинед, стяжкаи пол, шпаклёвка, гипсокартон, ҳамаш кардагия хона падъабои 100% тайёр. Дӯстони азиз, инҷо якум ҳуҷраш мебошад. Пушти Grand Hotel ҷойгир аст, маркази шаҳр, наздикии донишгоҳи Славянӣ ва Душанбе плаза. Ана инҷо дӯстони азиз дуюм ҳуҷраш. Нархаш $38,000, боз арзон ҳам мешавад. Сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки ҳама хариду фурӯш бо қурби давлатӣ, яъне сомонӣ гузаронида мешавад, доллар ва рубл барои фаҳмидан. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай 93 466 64 64. Ва дӯстони азиз, ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳои агентства мебошад. Метавонед ба ҳазор муроҷиат кунед. Боз дигар вариантҳоям дар дигар ҷойҳо ҳаст. Аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша хайру хуш мекунем. Раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардед. То боздид, барори кор шумода. Худо нигаҳбонтон бошад.